Салом тамошобини азиз, чун ҳар вақта манзури шумост барномаи навбати доно як бо иштироки кӯдакони зираку кунҷкоб аз муассисаи мактаби рақами 31 ноҳияи Сино. Ба бинандагони азиз бояд гуфт ки иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо бо тайёрии ҷиддӣ ба барнома муданд. ҳар яки онҳо бетоқатона оғози барномаро интизор аст. Пас биёед аввал бо ҳар яки онҳо шинос мешавем ва пас аз он шарти аввали барномаро оғоз мекунем. умар 6 сол дорад. умар зеҳни тез ва нутқи буроро дорост. олакай ҳама ҳарфҳоро мешиносад ва ададҳоро тарҳу ҷамъ кардан метавонад. шуғли дӯстдоштааш гӯш кардани афсона мебошад. дар машғулиятҳо хеле фаъол аст. хайри нисо вай ҳам 6 сола аст. духтараки чақон ва хушчақчақ мебошад ва имсол ба мактаб меравад. хайри нисо озодона мехонад, менависад ва ададҳоро тарҳу ҷамъ кардан метавонад. шуғли дӯстдоштааш рақсидан аст. юнус 6 сола. донишаш хеле хуб аст. шеърҳои зиёдеро аз бар кардааст ва нутқаш пуррост. дар гурӯҳ писараки фаъол аст. чун соли оянда ба мактаб меравад, аз ҳоло омодагӣ дида истодааст ва мехоҳад дар оянда муаллим шавад. адоват духтараки бо одобу ширин сухан аст. вай ҳам 6 сола аст ва соли оянда ба мактаб меравад. зеҳнаш тез ва нутқаш бурост. дар машғулиятҳо хеле фаъол буда мехоҳад дар оянда духтури кӯдакон шавад. салом бачаҳо. ассалом. ба барномаи мо хуш омадед. хуб бачаҳо, чӣ тавре ки ба шумо гуфта будем, барномаи мо аз 3 шарт иборат аст ва дар ҳар шарт ман ба шумо 4 саволи пешниҳод мекунам. касе ки ҷавоби саволҳоро медонад, аввалинш даст мебардорад ба шумо фаҳмоз. хуб диққат бошед, савол чунин аст. яхмус 1 сомонӣ арзиш дорад, нархи қулчақанд бошад 2 сомонӣ аст. барои харидани 2 яхмус 1 қулчақанд ба мо чанд сомонӣ дар кор мешавад? марҳамат умар. ба мо 4 сомон лозим аст. умар, ҳамин яхмус чанд сомон арзиш дошт? 1 сомонӣ. қулчақанд чанд сомон буд? 2 сомонӣ. яъне агар шумо 2 яхмус 1 қулчақанд харед, 4 сомон мешавад? 4 сомон. аз ин ҷо бармеояд ки шумо кадом ададҳоро бо ҳам ҷамъ кардед? 1 ҷамъи 1 2 мешавад, 2 ҷамъи 2 4 мешавад. яъне ба мо чанд сомон лозим будааст? 4 сомон. офарин умар, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб, саволи дигарро мехонам, бо диққат бошед. савол чунин аст. дар дарахт 9 дона анор буд. шамол вазид ва 2 донаи он ба замин афтод. дар дарахт чанд дона анор боқӣ монд? кадо ки ҷавоб медиҳад? марҳамат хайрнисо. дар дарахт 7 анор боқӣ мемонад. хуб хайрнисо, шумо мегуфтед ки чӣ хел фаҳмидед ки дар дарахт 7 анор боқӣ монд? дар дарахт 9 то анор буд, шамол шуд, 2 тоаш ба замин афтод. яъне шумо 2-ро аз 9 тар карда, дар натиҷа кадом адад ҳосил мешавад? адади 7. адади 7. яъне дар дарахт чанд то анор боқӣ мемонад? 7 то. офарин хайрнисо, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб, саволи дигарро мехонам, бо диққат бошед. саволи навбатӣ чунин аст. дар табақча 4 дона себ буд. яктоашро ба 4 қисм тақсим карда, боз ба табақча гузоштанд. дар табақча чанд то себ боқӣ монд? кане ки ҷавоб медиҳад? марҳамат юнус. дар табақча 4 дона себ боқӣ мемонад. хуб юнус, шумо мегуфтед ки яктоаш шумо боз 4 тақсим карда ба табақча гузоштем. чаро шумо онҳоро ҳисоб накардед? барои он ки 4 тақсим кардем, барои он нахӯрдем. агар мо онро мехӯрдем, чанд то мемонд? 3. яъне 3 то себ боқӣ мемонд дар ҳамон ҳолат. ҳамин хел? бале. офарин юнус, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб, ба диққат бошед. саволи 4-уми шарти аввали барномаро мехонам. савол чунин аст. 5 шакли геометриро номбар кунед. кане ки номбар мекунад? марҳамат адоват. 3 кунҷа, 4 кунҷа, рост кунҷа, байза, давра. хуб адоват, шумо гуфтед ки ҳамин аз 3 кунҷа мо чӣ сохта метавонем? агар 3 кунҷаву 4 кунҷаро якҷоя кунем, дар натиҷа чӣ ҳосил мешавад? аз 3 кунҷаву 4 кунҷа хонача мешавад. ҳамин 3 кунҷа боми хонача мешавад ё девори хонача? боди хонача. 4 кунҷа бошавад чӣ мешавад? девори хонача. офарин адоват, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. хуб, бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо саволҳои шарти аввали барнома низ ба анҷом мерасад. биёед хоҳе ба дастоварда иштирокчиёнро дар ин шарт ҳисоб карда мегузарем ба шарти дуюми барнома.
чӣ тавре пай бурдед, шарти аввали барнома хеле ҷолиб буд ва ягон иштирокчӣ ғолибиятро аз даст додан намехост. Ҳар яке мехост аввалин шуда даст бардорад ва соҳиби хол гардад. Дар натиҷа дар шарти аввали барнома ҳама иштирокчиён як холиро соҳиб шуданд. моро дар пеш ду шарти дигар интизор аст. биёед якҷо тамошо мекунем. хуб диққат бошед, саволи аввали шарти дуюми барномаро мехонам. Савол чунин аст: духтараке ки ба ҷои пой думи моҳиро дорад, қаҳрамони кадом филми тасвирӣ аст? Марҳамат Харисо. ин филми тасвирӣ «Русалка» мебошад. хуб Харисо, шумо мегуфтед ки дар ҳамин филми тасвирӣ қаҳрамони асосӣ яъне русалочка чӣ ном дошт? номи вай Арил аст. Харисо, шумо мегуфтед ки бар ивази чӣ Ариел соҳиби пой мешавад? вай овозашро медиҳад, бар ивазаш пой мегирад. офарин Харисо, ҷавоби шумо камилан дуруст аст. хуб, мегузарем ба саволи дигар. диққат бошад, савол чунин аст: дар афсонаи Шалғам Мусафед шалғамро бо кӯмаки ки аз замин меканад? Кан ки ҷавоб медиҳад? Марҳамат Юнус. Мусафед шалғамро бо кӯмаки муш аз замин меканад. танҳо бо кӯмаки муш аз замин шалғамро меканад? Не, бобо бибиро даъват мекунад. биби. баъд аз биби кӣ меояд? набераро фарёд мекунад. баъд аз набера чӣ меояд? саг, баъд аз саг чӣ меояд? гурба, баъд аз гурба чӣ меояд? муш. баъд ҳамаи онҳо якҷоя мекашанд, шалғам меканад? бале, хуб Юнус, ба фикри шумо барои чӣ ҳамин Мусафед шалғамро канда натавонист бо танҳоӣ? барои он ки шалғам калон буд. калон буд. агар шалғам хурд мебуд, вай худаш танҳо онро канда метавонист? бале, офарин Юнус, ҷавоби шумо камилан дуруст аст. маълум мешавад ки шумо ин афсонаро ба хубӣ медонед. хуб, мегузарем ба саволи дигар. бо диққат бошед. савол чунин аст: ки барои мо шеър қироат мекунад? хуб, биёед аз Адолат оғоз мекунем. марҳамат Адолат. болу бари кас ватан мебошад, бахтовари кас ватан мебошад. ту бахтиёрӣ, эй насли озод, ту ватан дорӣ зебову обод. бигирифтааст ӯ туро дар оғӯз, аммо накун ту ҳаргиз фаромӯш. фарзанди ҷаҳон бош, бар ватани хес ҳам посбон бош, бар ватани хес. офарин Адолат. марҳамат Юнус. тоҷикам ман, ориёӣ бошад ин ном ифтихорам, бо китоби тоҷиконам дар ҷаҳон овоза дорам. офарин Юнус. марҳамат Харисо. ватан дорам ба мисли гул шукуфон, диёре нозанине аз ниёгон. барои мо азизу лозим аст он, аҷаб зебост номаш Тоҷикистон. офарин Харисо. марҳамат Умар. ватан ватан сиришти ман, бақо у сарнавишти ман, замину сар бишти ман, бишти ман бишти ман. хуб бачаҳо, бо диққат бошед. саволи чорми шарти дуюми барномаро мехонам. савол чунин аст: дар афсонаи Алибобо ва Чил роҳзан як калимаи сеҳрнок аст ки онро дар хотир дорад. марҳамат Умар. ин калима симсим даро кушо. офарин Умар, ҷавоби шумо камилан дуруст аст. хуб бинандагони азиз, дар ҳаминҷо саволи шарти дуюми барнома низ ба анҷом мерасад. биёед хоҳӣ ба дастовардаи иштирокчиёнро дар ин шарт ҳисоб карда. мегузарем ба шарти сеюми барнома. саволҳои шарти дуюми барнома доир ба афсона ва филмҳои тасвирӣ тартиб дода шуда буданд. дар ин шарт Адолат як хол, дигарон бошанд ду холиро соҳиб шуданд. бо мо бимонед ва натиҷаи шарти сеюмро якҷо тамошо мекунем. пас бо диққат бошед. саволи аввали шарти сеюми барномаро мехонам. савол чунин аст: кадом ҳашарот пеш аз калон шудан 3 маротиба таваллуд мешавад? кане ки ҷавоб медиҳад? марҳамат Юнус. ин ҳашарот шапарак аст. хуб Юнус, шумо мегуфтед ки ба шумо ки гуфт ки ҳамин шапарак 3 маротиба таваллуд мешавад? ба мо расмашон нишон дод. офарин Юнус, ҷавоби шумо дуруст аст. хуб, мегузарем ба саволи дигар. бо диққат бошед. савол чунин аст: кадом ҳайвони зериобӣ пойҳои зиёд дорад? кане ки ҷавоб медиҳад? ин ҳашарот ҳаштпо аст. Умар, шумо мегуфтед ки ҳамин ҳаштпо чанд то по дорад? ҳашто. вай дар куҷо зиндагӣ мекунад? дар хушкӣ ё дар об? дар об. шумо ягон бор ҳамин расми ҳаштпоро дидаед? бале. вай чанд пой доштааст? баъд ҳаштпо. 9 то надоштааст? не. 8 то дорад? офарин Умар, ҷавоби шумо камилан дуруст аст. хуб, мегузарем ба саволи дигар. савол чунин аст: кадом дарахт танаи сафед дорад? кане ки ҷавоб медиҳад? марҳамат Харисо.
дарахти сафедор танаи сафед дорад. خمیسا شما یگان بار درخت سفیدا رو در باغ دیدید؟ бале, بعد تنش چه رنگ بوده است؟ сафед. آفرین خمیسا، جواب شما کاملا درست است. خب سوالی دیگر رو میخونم به دقت باشید. سوال چون است؟ فصل تابستان کدام ماه رو در بر میگیرد؟ کمی جواب میدهد. مرحمت عدالت. ایون ایول آگوست. خب عدالت، شما میگفتید که در همین 3 ماه فصل تابستان شما چی کار میکنید؟ به باغچه میروید یا به استراحتگاه میروید؟ ما با باغچه میرویم. در باغچه چی کار میکنید؟ استراحت میکنیم. چه خیلی استراحت میکنید؟ آبازی میکنید؟ بله. باز کدام بازی ها رو میکنید؟ توپ بازی میکنیم، دل دوک میکنیم. عدالت، در همین در فصل تابستان هوا گرم میشود یا خنک میشود؟ گرم. گرم میشود. بله. آفرین عدالت، جواب شما درست است. می جواب شما رو قبول میکنیم. بینندگان عزیز، در همینجا سوالهای شرط سوم برنامه نیز به انجام رسد. بیاید خود به دستاوردهای اشتراکچیان را در جمع حساب کرده غالب را معین میکنیم. در شرط سومی برنامه نیز هر یک اشتراکچی پیشدستی را از دست دادن نمیخواست. چون این شرط آخرین برنامه است، کوشش می‌نمودند خال‌های بیشتر را به دست آورند و در نتیجه چون در شرط اولی برنامه همه اشتراکچیان یک خالی را صاحب شدند. همین طریق بعد از به انجام رسیدن 3 شرطی برنامه، عدالت 3 خال، دیگران باشند 4 خالی را صاحب شدند. برای معین نمودن غالب به عمر، خیرنیسا و یونس سوال علاوگی پیشنهاد می‌گردد. بله بینندگان عزیز، چطوری که شما پی بردید در برنامه امروزه عمر، یونس و خیرنیسا خواهی یک خیله دارند. پس برای معین کردن غالب من به آنها سوال علاوگی می‌دهم. خب عمر، خیرنیسا و یونس با دقت باشد، هوشیار باشد. کسی که اولش را دست می‌بردارد و به سوال علاوگی من جواب درست می‌گرداند غالب برنامه امروزه ما می‌شود. خب با دقت باشد. سوال چنین است: قهرمانان تاجیکستان را نام بر کنید. مرحمت خیرنیسا. صدرالدین عینی، باباجان غفورов، امامعلی رحمان، میرزا ترسونزاده، نصرت الله مخزوم، شیرینشاه شاه تیمور. ما چند قهرمان داریم؟ ما 6 قهرمان داریم. آفرین خیرنیسا، جواب شما کاملا درست است. بله بینندگان عزیز، شنیدید که شما پی بردید به سوال علاوگی من خیرنیسا کاملا جواب درست دادند. پس خیرنیسا غالب برنامه امروزه ما می‌شود. بیاید به خاطر خیرنیسا قرصک می‌زنیم. چطور شاهد بودید به سوال علاوگی خیرنیسا اولین شده جواب درست را پیشنهاد نمود. از اینجا برمی آید که غالب برنامه امروزه ما خیرنیسا می باشد. خیرنیسا، غالبیت مبارک. آفرین خیرنیسا، غالبیت مبارک باشد. رحمت. شما به همسالانتان و عموما بینندگان تلویزیون بهارستان چه گفتنی هستید؟ من به دوستانم گفتنیم که با پدر و مادرش 6 کتاب خوانند. بعد مثل من دانایک میشوند. در حقیقت وقتی که ما با گپ‌های پدر و مادرمون گوش میکنیم و مثل شما هر روز به باغچه میرویم دانایک میشویم. همین خیر؟ بله. بینندگان عزیز، در همینجا برنامه نوبتی دانایک به انجام میرسد. یادآور میشوم که اشتراکچیان برنامه امروزه ما بودند تربیت گیرندگان کودکستانی رقم 31 ناحیه سینا. تا برنامه‌های دیگر سلامت و سربلند باشید. خیر.